салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Карим Бензема, футболбози дастаи Реал Мадрид, аз ҷониби созмони УЕФА беҳтарин футболбози Лигаи Чемпионҳо дар мавсими 2021-2022 эътироф карда шуд. иттиҳоди ассотсиатсияҳои футболи Аврупо ё худ УЕФА дирӯз дар сомонаи расмии худ хабар дод, ки Карим Бензема дар мавсими ҷорӣ дар 12 бозӣ ба задани 15 гол даст ёфтааст ва бо ин нишон дод унвони беҳтарин футболбози мавсими ҷориро моли худ намуд. Сомонаи мазкур навиштааст, ки футболбози фаронсавӣ дар ҳоле ҷоизаи мазкурро ба даст овард, ки дар рӯйхати нишонзанҳои Лигаи Чемпионҳо бо 15 гол дар садри аввал буд ва бо голҳои задаи худ камбекҳои бузургеро барои дастаи Реал ҳадия кард. Аз ин рӯ барои гирифтани ҷоизаи тӯби тиллоӣ ҳеҷ баҳонаи дигаре ба Франс футбол вуҷуд надорад, ки ҷоизаи инфиродии асосии футболиро ба Бензема не ю ба каси дигар бидиҳад. Дар сомонаи мазкур дар қатори оморҳои натиҷабахш ҳамчунин ҷанбаҳои дигари ҳолати варзишии Карим Бензема мавриди таҳлил қарор гирифтааст. Масалан, яке аз нишондодҳои дигари футболбоз ин аст, ки дар ҳамин 12 бозӣ ӯ ба ҳисоби миёна рӯи суръати 10,113 км ҳаракат кардааст ва бо ҳисоби максималӣ ӯ дар ҳамин 12 бозӣ 32 км/соат масофа тай кардааст. Имсол воқеан бахти футболӣ дари худро аз миёни ин қадар ҷавонони таърифӣ ба рӯи Бензема боз кард. Ин футболбоз чӣ дар чемпионати дохилӣ ва чӣ дар мусобиқаҳои байниаврупоӣ хеле фавқулода бозӣ намуд ва дар ду рӯйхати мусобиқаҳо унвони беҳтарин нишонзани мавсимро ба даст овард. Аз ин рӯ ташкил кардани маросими ҷоизасупорӣ ва ба сифати довталаб сарсону саргардон кардани Муҳаммад Салоҳу, Кевин Де Брюневу, Мбаппеву, Мессиву дигару дигарҳо ҳамон ҷоизаро як саҳари барвақт пушти дари Карим бурда супоранд осонтар меафтад. Франс футбол имсол охирин имтиҳони худро барои барқарор кардани обу рӯяш месупорад. Ҳамин дафъа ҳам ҷоизадор зери тозиёнаи маълумату тӯҳматҳо қарор гирифт. Донед, ки ҷоизаатон дигар ба ҳадди як киндершоколад қадр надорад. ҳамакнун 9 бозингари дастаи Реал аз рӯи омори серҷоизагӣ дар Лигаи Чемпионҳо ба Криштиану Роналду баробар шуданд. Футболбози португалӣ дар кулли фаъолияти футболиаш 5 маротиба ба гирифтани ҷоизаи Лигаи Чемпионҳо даст ёфта буд ва замоне ӯро рамзан шоҳи Лигаи Чемпионҳо низ мегуфтанд. Реал Мадрид баъди ғолибият дар финали Лигаи Чемпионҳо бар шогирдони Юрген Клоп аз Ливерпул барои чанде аз футболбозон шароит фароҳам овард, то омори худро дар серҷоизагӣ дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо тағйир бидиҳанд. Криштиану Роналду 1 маротиба бо дастаи Манчестер Юнайтед ва 4 маротибаи дигар бо дастаи Реал Мадрид дар финали мусобиқаи мазкур ғолибият ба даст овардааст, ки ҷамъоҷамъ 5 ҷоизаро ташкил медиҳад. Акнун бо 5 ғолибият дар Лигаи Чемпионҳо исми Карим Бензема, Марсело, Дани Карвахал, Лука Модрич, Каземиро, Иско, Тони Крос, Начо ва Гарет Бел ҳам навишта гардид. ёдовар мешавем, ки Тони Крос як ғолибият бо Бавария дошт ва инак чорумин бор бо дастаи Реал ҷоми Лигаи Чемпионҳоро болои сар бардошт. дигар ҳамаи бозингарони номбаршуда дар ҳайати Реал Мадрид 5 маротибагӣ ғолибият ба даст оварданд. чизи дигарро ҳам бояд ишора кард, ки аз ин футболбозон ва ҳамчунин Криштиану Роналду дида дар таърихи Реал бозингаре буд, ки зиёдтар дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб омадааст. ин футболбоз Франсиско Хенто мебошад, ки аз соли 1953 то соли 1971 дар ҳайати бошгоҳи шоҳона фаъолият бурдааст ва дар тӯли ин қадар сол 6 маротиба ғолиби Лигаи Чемпионҳо гардидааст, ки ин рекорд ба ҳисоб меравад ва ҳеҷ касе то ин дам ба чунин омор даст наёфтааст. ҳоло дар Аврупо як гапро ба қавле муд карданд. шумо ба гапи онҳо розӣ ҳастед? мегӯянд, ки Реал расман исбот кард, ки бе Роналду ҳам шоҳи Лигаи Чемпионҳо аст, вале Роналду исбот кард, ки ӯ бе Реал Мадрид чизе нест. Ралф Рангник ҳатто дар вазифаи ваъдакардаи раҳбарони Манчестер Юнайтед кор намекунад. ин ҳамаш аз рӯи фаъолияти нофаҳмои сармураббигии ӯ дар ин даста ба вуҷуд омад. ин марҳиларо ним соли тамоман нофаҳмо унвон додан иштибоҳ нахоҳад буд. бо хабаргузориҳои охир Ралф Рангник аз дастаи Манчестер истеъфо медиҳад ва бошгоҳ ин қарори мутахассисро ба вазифаи сармураббигии мунтахаби Австрия даъват гардидани ӯ шарҳ медиҳад. қаблан чунин хабарҳо буд, ки Рангник замони омаданаш то охири
мавсим курсии сармураббигиро ихтиёр мекунад ва баъди анҷоми мавсим ӯ ҳамчун мушовир дар бошгоҳ фаъолияташро идома медиҳад. ҳатто ин мутахассис чунин шартҳо гузошта буд ки дар рафти кор ҳамчун мушовир моҳе ҳамагӣ 6 маротиба ба бошгоҳ меравад ва ҳамин гуна фаъолияташро муддати 2 сол идома медиҳад. қатъшавии шартномаи ҳамкориро ҳам Рангник тасдиқ кард ва ҳам бошгоҳ. Рангник моҳи декабри соли гузашта ба ҷои Оле Гуннар Сулшер омада ва дар муддати ним соли фаъолият дар як бозӣ бо ҳисоби миёна 1,5 хол ва 42% вохӯриҳоро бо ғолибият анҷом додааст ки ин бадтарин нишондоди сармураббигӣ дар таърихи дастаи Манчестер дар Премер-лигаи Англия ба ҳисоб меравад. Гуфта мешавад ки Ралф Рангник ва сармураббии ҷадиди МЮ Эрик тен Хаг шахсан бо ҳам во нахӯрдаанд, вале таи 2 соат суҳбати телефонӣ доштанд ки мавзӯи суҳбати онҳо то ҳол норӯшан боқӣ мемонад. Ралф Рангник бо омаданаш ба дастаи Манчестер ба мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ шуд ва натавонист ки фазои даставиро мӯътадил нигоҳ дорад. овозаҳо пайдо шуданд ки дар утоқи либосивазкунӣ бозингарон ба гурӯҳҳо ҷудо шуда миёни худ тафриқаандозӣ мекарданд. ба кори сармураббӣ ҳатто баъзеи онҳо эътироз пайдо карданд ки ин ҷо метавонем номи Криштиану Роналдуро пеш биёрем. хулас Ралф Рангник ба Австрия меравад ва раҳбарияти бошгоҳи Манчестер куллан риштаи муносибати худро аз ин мутахассис меканад. Эрик тен Хаг ҳам ҳоло хоҳад фаҳмид ки бо Магуайр даста сохта намешавад. ҷанҷоли Испания ва Фаронса дар симои футбол ва футболбози машҳури фаронсавӣ Килиан Мбаппе ҳоло ҳам идома дорад ва ҳоло ҳам раҳбарияти бошгоҳҳо ва ниҳодҳои бузурги футболии аврупоӣ дар муносибат ба тавофуқ нарасиданд. ҳамон гапи Носир Алхелайфӣ гумонам аз ҳушу ёди раҳбарони футболи Испания берун намеравад ки гуфта буд мумкин Ла Лига бо нарафтани Мбаппе аз он метарсад ки Лига 1 Фаронса аз онҳо пеш мегузарад. бо ин сухан президенти ПСЖ Хавиер Тебас президенти Ла Лигаро як нав малол кардааст ки ӯ низ дар навбати худ ҷавоб гардонид. Тебас гуфтааст ки дар Лигаи чемпионҳои имсола испаниҳо фикр карданд ки ҳама чиз ба фоҷиа анҷом меёбад, вале ахиран боз чизи хоси испанӣ ғалаба кард. акнун биёед онеро таҳлил мекунем ки дастаи ПСЖ чанд маротиба ҷоизаи Лигаи чемпионҳоро соҳиб гардидааст. ягон ҷоиза дар таърих надоранд. онҳо мегӯянд ки гӯё мо аз оне метарсем ки Лига 1 аз Ла Лига бошукӯҳтар мешавад. не, мо аз ин чиз ҳаргиз нахоҳем тарсид. мо фақат ҳаминро мехоҳем ки дар Лига 1 рақобатпазирии дастаҳо таъмин бошад. вазъияти феълии Лига 1 ки ПСЖ бо пулу сарвати зиёд беҳтарин футболбозонро ҷамъ овардааст нигаронкунанда мебошад, гуфтааст Хавиер Тебас президенти Ла Лигаи Испания. далелро дидед? дар кулли таърихи футбол аз дастаҳои фаронсавӣ танҳо Марсел соли 1993 чемпиони Лигаи чемпионҳо гардидааст. акнун суол, оё то соли 2100 метавонад дар ин нишондод Ҳолланд ва Португалияро гузарад? ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.